насли ҷавону умедбахш ояндасози давлату миллат буда ин нерӯи созанда метавонад дар рушду ободии ватан таҳаввулотеро ба вуҷуд оварад, вале таассуфовар он аст ки баъзе аз ҷавонон бо амалу рафторҳои ҷиноятпешагии худ ба ҷомеа доғ оварда осоиштагии ҷомеаро халалдор месозанд. Як нафар донишҷӯи донишгоҳи технологияи Тоҷикистон декани факултетро дар утоқи корияш бо кор захмӣ кардаву ҷои ҳодисаро тарк карда буд. Кормандони милитсияи пойтахт ба таври фаврӣ гумонбарро боздошт намуданд. Шарҳи ин ҷинояти нангин дар гузориши Сироҷиддин Шакурӣ. устод нафари таълимдиҳандаву раҳнамо ва тарбиятгару мураббӣ буда пайваста талош меварзад то шогирдонаш пеш аз ҳама илму дониш аз бар намудаву инсони баркамол ва мутахассису донишманд ба камол расанд. аз ин ҷост ки бузургон гуфтанд қадри устод аз падар беш аст. мутаассифона баъзе аз шогирдон аз лиҳози костагии ахлоқу набудани одоб қадру қимат ва эҳтироми устодро нашинохта нисбати устодони худ беэҳтиромӣ ва дар бадтарин ҳолат даст ба сӯи устод баланд намуда ҳатто дар баъзе маврид қасди куштори ӯро мекунанд. чунончи гумонбаршаванда Давлатов Айниддин Нуриддинович санаи таваллудаш 2000 истиқоматкунандаи ноҳияи рӯдакии ҷамоати деҳоти Сарикиштӣ ки донишҷӯи бахши дуюми донишгоҳи технологии Тоҷикистон мебошад аз ҷониби кормандони милитсия бо ҷурми суиқасд ба одамкушӣ дастгир карда шуд. зимни чорабинои тафтишотӣ муайян гардид ки номбурда санаи 28 январи соли 2021 тахминан соати 16:30 декани факултети менеҷменти байналмилалии донишгоҳи номбурда Имомназаров Музаффар соли таваллудаш 1978 сокини шаҳри Душанберо дар назди утоқи корияш воқеъ дар донишгоҳи мазкур бо корд як маротиба ба шикамаш задааст. дар натиҷа омӯзгор ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ бардошта дар беморхона бистарӣ мебошад. чунончи санҷиш ва тафтиши раванди таҳсилоти гумонбаршаванда Давлатов Айниддин дар донишгоҳи мазкур муайян намуд номурда ба таври доимӣ ба дарсҳо ҳозир нагардида дар баробари ин нисбати устодон беэҳтиромӣ зоҳир намуда аз имтиҳонҳо низ қарздор будааст. декани факултети мазкур ба хотири фаҳмидани мушкилоти донишҷӯ падари гумонбаршуда Шаҳрванд Давлатов Нуриддинро ба донишгоҳ даъват намуда аз раванди таҳсилот одобу ахлоқ ва мушкилоти фарзандаш ӯро огоҳ намудааст. дастгиршуда Давлатов Айниддин аз он ки падараш аз нахондану насупоридани имтиҳонҳо тавассути декани факултет огоҳ шуда ӯро сарзаниш кардааст, нақшаи аз ҳаёт маҳрум сохтани деканро таррезӣ намуда бо ин мақсад худи ҳамон рӯз аз бозори Саховат як адад кордро харидорӣ намуда декани факултетро дар назди утоқи корияш бо корд захмӣ ва аз ҷои ҳодиса фирор мекунад. بعد استادا گفت که من خطیش که گپ نمیزنم تنها خطی پدر گپ زدم تمام من همین حالت استادا یک پاچه زدم گرفتم و تا خوردم برامو گرفتم. воқеан ин амали басо нангину ҷиноятии донишҷӯ ки вазифаи ӯ танҳо омӯхтани илму дониш аст боиси нигаронӣ аст. ном бурда ба ҷои он ки аз пайи ислоҳи камбудиҳои худ шуда бештар таҳсил намояд қасди кушдори устоди худро кардааст ки дар назди қонун ҷавоби сангинеро интизор хоҳад гашт.